обид ҷебов ҷудокори муваффақи тоҷик ки муқими русия аст барои ширкат дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба тоҷикистон омадааст. чанде пеш дар машқҳои дастаҷамъонаи байналмилалӣ дар озарбойҷон ширкат дошт. дар шаҳри душанбе бошад дар клуби ҷудои ҳоҷишариф ба мусобиқот омода мешаваду бори аввал дар тоҷикистон рӯи татами ҳунарнамоӣ хоҳад кард. аз худ боварии комил дорад ки метавонад натиҷаи дилхоҳ ба даст биёрад. ҳамзамон нақша дорад ки минбаъд дар чорабиниҳои байналмилалӣ дар ҳайати мунтахаби ҷудои тоҷикистон баромад намояд. Буду выступать на турнире Кубок президента Таджикистана в весовой категории до 66 килограмм. Подготовку прошли хорошо у себя дома в Иркутске. Вот, приехали вчера буквально, разместились. Как бы сегодня первую тренировку провели, 18-го взвешивания, 19-го первый день борьбы. Ожидания, как и у любого спортсмена, только золотая медаль. ҳамроҳи обид ҳамзамон ҳамдастаи дигараш ёқубҷон назиров дар вазни 90 килограмм барои ба даст овардани ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон мубориза хоҳад бурд. ёқуб узви мунтахаби ҷудои россия буда ғолиб ва ҷоизадори чандин мусобиқаҳои байналмилалию қоравӣ аз ҷумла медали нуқраи чемпионати аврупо ва медали тиллои чемпионати россия миёни варзишгарони то 23 сола, ғолиби ҷоми аврупо байни варзишгарони то 18 сола дар соли 2016, дорандаи нишони нуқраи ҷоми осиё дар соли 2016 ва ғайраҳо мебошад. ӯ дар вазни 90 килограмм яке аз муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани ҷоиза ба ҳисоб меравад. амирҷони насимҷон бошад узви мунтахаби ҷудои тоҷикистон мебошад. ӯ ҳамроҳ бо дигар ҷудокорони тоҷик дар клуби ҷудои мории шаҳри иркутск тамрин менамояд. хоҳиши дар чемпионати ҷаҳон ширкат карданро дошт, вале бинобар нарасидани холҳои рейтингӣ имкони ҳунарнамоӣ дар қаҳрамонии ҷаҳонро надорад. вале ба андешаи ӯ нерӯ санҷидан дар мусобиқаи ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон барояш таҷрибаи хубе хоҳад шуду ҳамзамон фурсати мусоиди дарёфти ҷоизаҳои нав. ман тӯли 2 сол дар федератсияи россия дар иркутск тамрин намуда ва имрӯз тасмим гирифтам ки ба ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок омада иштирок кунаму сазовори ҷоиза гардам ва ман мусобиқаи хеле хубро нишон медиҳам. ёдовар мешавем ки ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо рӯзҳои 19-20 сентябр дар шаҳри хуҷанд бо ширкати паҳлавонҳои тоҷик ва хориҷ аз кишвар дар 5 категорияи вазнӣ сурат мегирад.